Зан ба нафаре ки дӯсташ намедорад, раҳм намекунад. Шарм зебо аст ва дар занҳо зеботар. Ғами занон ба мисли шамоли тобистон аст, бо шиддат ва кӯтоҳ. Аз духтари бад зани хуб намешавад. Зане ки мудро тарк намекунад, занест ки ба худаш ошиқ аст. Занатро дуруст интихоб кун, зеро 90 фисади хушбахтӣ ва бадбахтият аз ӯ вобастагӣ дорад. Зане ки хушбахтӣ мехоҳад, ба алмоси гарданаш не, ба гули тӯҳфашуда назар мекунад. Беҳтарин зан он аст, ки ба шавҳараш муҳаббат зоҳир мекунад. Зан модар ки шуд, ба камол мерасад. Зане ҳаст, ки хона месозад, ва зане ҳаст, ки хона месӯзонад. Зебоии зан ба мисли оташ аст: наздик нашавӣ, зарар намерасонад. Зебоии зан танҳо баъд аз дӯстдорӣ пайдо мегардад. Зан ҳама чизро мебахшад, аммо фаромӯш намекунад. Яке аз вазифаҳои зан пас аз хоб рафтани кӯдак хоб рафтан аст. Зан то вақти кӯдакдор шудан кӯдак аст. Зани иқтисоддон амволи шавҳарашро сарфакорона истифода мебарад ва бар оила баракат меорад. Занон аз уҳдаи ҳама гуна вазифаи душвор баромада метавонанд. Дар дунё чаҳор неъмат аст. Ба он шахсе, ки ин чаҳор неъмат насиб мегардад, дар дунёву охират хайрашро мебинад: забони зикркунанда, қалби шукркунанда, бадане, ки ба дарду ғам тоқат мекунад, ва зани солиҳа. Зани солиҳа барои шавҳараш неъмати ҷаннат аст ва зани бад азоби ҷаҳаннам. Зани солиҳа бош, то барои шавҳарат неъмати ҷаннат бошӣ. Зане, ки фарзандашро гум мекунад, ҳар рӯзи нав барояш рӯзи аввал аст ва ин ғам пир намегардад. Занон суханҳояшонро ба мардон бо чашмонашон мегӯянд. Бо чашми муҷаррад зан намегиранд. Назди ҳамсар дар бораи занҳои бегона ҳарф мазан, зеро зан соҳиби ҷасорат мегардад, ки оиди мардҳои бегона ҳарф занад. Яке аз муҳимтарин кори инсон дар ҳаёт интихоби ҳамсари хуб аст. Интихоб кардани зан ба мисли интихоб кардани китоб аст. Ҷилди зебои китоб инсонро ба худ ҷалб мекунад. Дарунаш ки хуб набошад, то ба охир хонданаш хеле душвор аст.